Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо интервюи нави Нурулло Алиевро бо забони тоҷикӣ омода кардем, ки дар он Нурулло оиди гӯштинг бо Ҳамзат Чимаев, оиди UFC, оиди рақиби бразилӣ ва оиди дигар чизҳо гап задааст. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, шахсоне ки дороҳои гиёҳӣ дастрас кардан мехоҳанд, мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем. шумо метавонед дороҳои даркории худро аз ширкати Шифофармо дастрас кунед ва ҳамин гуна ҳам дороҳои даркории худро харидорӣ мекунед ва ҳам моро дастгирӣ мекунед. дороҳо барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ, барои хароб ва фарбешавӣ, равғани сиёҳдона барои ҳама дардҳо ва боз дигар ҳама намуди доруҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳозирашда омодагӣ дар якум ҳафта хуб гузашт. ҳама дар ин ҷоянд. умуман зуборҳо хуб гузашта истодааст. гуфта мешавад ки бо беҳтарин ҷангварони ҷаҳон гӯштинг мегирем, спарринг, ҳама хуб аст. имрӯз ман якум маротиба дидам ки чӣ гуна ту гӯштинг мегирӣ бо зидди Ҳамзат Чимаев. оиди спарринг бо Ҳамзат чӣ гуфта метонӣ? чӣ гуфта мешава? гӯштинг гирифтем. чӣ хеле ки Ҳамзат мегӯяд гӯштинги европоӣ зуртар аст. бо ӯ гӯштинг гирифтан душвор аст? албатта, бо Ҳамзат гӯштинг гирифтан хеле душвор аст. ӯ хеле ҳискунанда аст ва ҳам ҷисмонӣ ва ҳам дар тобоварӣ ӯ дар сатҳи баланд аст. аз ҳама чӣ кори ӯ душвортар аст? ӯ бисёртар бо физика ё бо тобоварӣ мегирад. барои ту чӣ кори ӯ душвортар буд? бо ҳама чиз, ҳам техникӣ, ҳам ҷисмонӣ. мешавад гуфта ки ӯ аз ман беҳтар аст. ман масалан бо чунин шахсон гӯштинг гирифтан мехоҳам. ман ҷавонам. ман танҳо 23 сол дорам. ман таҷриба гирифтан мегирам. агар ки бо ин бародар кор кардан гирам. барои ҳамин ман ба ин ҷо омадам. ин аввалин зубори ту дар Таиланд аст? не, ин дуюм зубори ман аст. соли 2019 ҳам ман омада будам. дафъаи гузашта 3 ҳафта пеш аз муҳориба омадам. гуфта мешавад ки 2 ҳафта тамрин кардам ва баъд вазнкамкунӣ. ва барои ҳамин на он қадар соз. ҳозир бошам ман то 1 моҳ мондани муҳориба дар ин ҷо мемонам. баъд 2 ҳафта пеш аз муҳориба дар Москва мемонам. ман фикр мекунам ки ҳозир дар формаи хубам. чунки ман пеш аз оне ки ба ин ҷо омадам, аллакай 2 моҳ дар Москва тамрин кардам. ки бо Ҳамзат дар ҳамин ҷо шинос шудӣ? бале. оиди Ярослав Амосов чӣ гуфта метонӣ? Амосов гуфта мешавад ки онҳо аз рӯи стил бо Ҳамзат монанданд. бо ҳар дуи онҳо гӯштинг гирифтан душвор аст. онҳо ҳар дуяшон сахтанд. ҳар дуяшон чемпионҳои хуб ва арзандаанд. ту моҳи мард меҷангӣ? бале. рақиб маълум шуд? рақиб Таварес буд. бемор шуд, даст кашид. ҳозир дигар рақиб кофта истодаанд. ин муҳорибаи унвонӣ нест? не. ин танҳо муҳорибаи рейтингӣ аст. баъди ин муҳориба намедонам. мерам он тарафи уқёнус иншааллоҳ. чунки виза ҳаст, ҳамаи чиз ҳаст. маро низ дар он ҷо интизорам. чанд рӯз пеш бо Ренат Фахриддинов суҳбат кардам. ӯ гуфт ки намедонам барои чӣ Нурулло ба Таиланд рафт, дар ҳоле ки бо ман ба Вегас рафта метонист. ӯ ҳамаи чизро дорад. барои он ки ман агар ба он ҷо мерафтам, 10-12 соат фарқият мекард. муҳорибаи ман дар Москва мегзарад. аз ҳамин сабаб ман барои омодагӣ ба ин ҷо омадам. барои ман ин хел осонтар аст. баъди Рамазон иншааллоҳ ба Амрико мерам. умуман 1 қадам мондааст то ба UFC гузаштан. бале, 1 қадам. умедворам ки то охири сол иншааллоҳ ҳамааш хуб мешавад. чӣ хеле ки менеҷери ман гуфт, ҳуҷҷатҳоро қабул кардам. тамом, интизор мешавем. дӯстон, ин буд суханҳои Нурулло Алиев. ҳатман фикр ақидоатонро нависен, дар канал обуна шавен. то бозид хонободу сарбаланд бошен.